Бародар гуфт, Редми камера ки на Редми, акаҷон, гӯш ка, нигоҳ ка, ин ман мегум та Редми Mi 10T, ина 128 оператив кишамози мегум та ин оперативный 8 будай, плюс 3, нархиш 2,5 ҳазор сомон. Ина Mi 10T, ина нархиш 2,5 ҳазор сом. Отпечаток айбарай, состояние ш бениҳоят навай, бародар, 2,5 ҳазор сомон ай нархиш. Телефон бениҳоят состояние ш чёткий. Ина бародар гуфт, камера оперативка 8 камера ки ина камера кардам. Бо ина Honor 50 дорум, ина Honor 50 лай, ина 50 лавош качидагай дорум, нархиш 3,5 ҳазор сомон ай. Бо ина K40 дорум, ина 256 га, оперативка 12 ай, 4000 сомон ай, узурай, бародар. Бо ина Realme дорум, 1,5 ҳазор сомон ай, Realme узурай. Не, A12 дорум, бо ина A12 дорум, 1100 сомон ай. A12 и 64 гай 1400 сом, 32 гаш 1100 сом. Не, Tecno дорум, Tecno дорум, 1000 сомон ай, ина Tecno 1000 сом. Не, Honor P30 Pro дорум, 256 гай, 3,5 ҳазор сом, 256 гай. Не, X Pro дорум, X Pro нархиш 1600 сом, 128 оперативный 6. Ина, бародар, тамошо кунед, любой хе телефонро дорем. Магазини акай Сепон рӯзи ҳама диконо да 400, 500 сом арзон мета, бародаро. Бо шумо телефон биёрем, болои сумтани хеле ҳам мешава. Телефони хеле задагия, шикастагия экранаш биёрем, болои сумтани телефони хеле пачка пачка мекун, бародаро. Номерамон 907 89 18 18. Бародаро, кадом дар шаҳри Душанбе миен, Алишида Қирғандаем, бародаро. Агар бихаред, доставка любой ҷои Тоҷикистон бепулай. На, бародаро, марҳамат, тамошо кунед, любой хе телефонҳо ҳастай. Бародарои Тикток, шуморо чӣ гуфтанем? Дар Ютуб Телефон Тиҷа, Ютуб дам канал дорум, дар Ютуб Телефон Тиҷа, барфои тоҷикӣ занем, бародаро. Ина, марҳамат, напани худо бошед.